Салом алейкум, бародаро. Ман рӯзи Тоҷикистон омаданам, через Узбекистон омадам. Билет 25,000 гирифтам. Хостем через Узбекистон арзонтар биёя. Рӯзе ки мо омадем аэропорт, моро огоҳӣ карданд дар аэропорти Москва ки $15 дига ковид меспорен. 80 нафар дар самолети мо ай Тоҷикистон буд. Мо паридем аэропорти Қаршӣ, яъне аэропорти Узбекистон. вақте ки мо паридем аэропорти Узбекистон, мо хостанд пули ковид гиранд. Ман гуфтум бародароро ки мо пул мул наметиҳем, мо бояд бе пули ковид гузарем, барои чӣ ки ҳар як таймо ковид доштем дар дастомон. Дестуиши ковид 72 соат, то есть 3 сутка мо ҳақ доштем ҳамун ковид монкати гузарем любой ҷоро. вақте ки мо омадем аэропорти Қаршӣ, мо хостам бо $15 бикананд. мо ҳама каса маслиҳат кардем, як гапа шидем, мо ҳамин пули ковид надодем. бо баъди мо самолет парид ай Шереметова, ва ёам бародароям пурсидем ва ёам надоданд пули ковид. шаҳрвандои Узбекистон гирифтанд $15. агар ки вақте ки шумо мепараед дар дастон ковид дорен, ҳамунҷа бубинен, мақсад натиҳен пул мул $15. ин хатояй. $15 да яро зиндагит ба азур мерад дар Тоҷикистон. Боқӣ сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат. Поделиться, подписаться фаромӯш накунен. Слишком маленький у вас аэропорт. Специально сократили. Сократили? Чтобы некуда сбежать было. Bana doktordan ötken 72